баррасии парвандаи пурсарусадои Руфайдо Иноятова, ки интизор мерафт 11 октябр дар додгоҳи олӣ баргузор гардад, ба таъхир афтод ва бояд имрӯз доир гардад. Сабаби таъхири мурофиа ҳозир нагардидани яке аз намояндагони додгоҳ мебошад. Бояд гуфт, ки субҳи имрӯз падари Руфайдо Валиҷон Иноятов ба Азия Плюс хабар дода буд, ки баъд аз 3 моҳи қатли пурсарусадои духтараш баррасии парванда пушти дарҳои баста оғоз мешавад. Мавсуф гуфт, парвандаро додгоҳи олии Тоҷикистон баррасӣ мекунад. Гуфта мешавад, ки дар курси айбдории ҳамсояи ин ноболиғ ва падари дугонаи Руфайдо Раҳматулло Гадоеви 30 сола нишастааст. ба гуфтаи Иноятов, сарфи назар аз дархости онҳо, ҷаласаи додгоҳ паси дарҳои баста ҷараён мегирад. ёдовар мешавем, ки Руфайдо рӯзи 4 июли соли равон аз хона ба ҳоҷатхона дар кӯча воқеъ аст баромада бедарак шуд. як рӯз пас ҷасади Руфайдо аз ҳоҷатхонаи ҳамсоя пайдо кардаанд. кормандони шуъбаи дуюми раёсати кофтукоби ҷиноятии Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон субҳи 6 июл бо гумони қатли ин ноболиғ Раҳматулло Гадоеви 30 соларо боздошт карданд, ки дар ҳамсоягӣ ба сар мебарад. қазияи куштор ва пора кардани ҷасади Руфайдо яке аз пурсарусадотарин ҳаводиси чанд моҳи охир аст. баъд аз воқеа намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ талаб карданд, ки ин қазия мунсифона баррасӣ шавад. раиси палатаи болоии парлумон Рустами Эмомалӣ ба муроҷиати ҷомеаи шаҳрвандӣ вокуниш карда гуфт, қазия таҳти назорати қатъияш қарор дорад.